салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 15-16 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгири шумо пешрави ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дӯстони азиз, якум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дастрош нафурӯхта мешавад, харидори конкретна занг занем, бо савдо мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошин 11000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 69000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 23 22 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча тенҷа мешини сараш метифақад, алиша мешава ба 12107. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 9000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 56000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 02 04 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, состояниш зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 1500 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 60000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 32 00 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 10000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 63000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 29 29 32. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотори 1.7, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст рӯшно мошин ҳаматарафа тайёр кардагӣ аст, маълумот бештар бо телефон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 17500 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 110000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 30 47 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2002, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ховай хадавой кор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 10000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 63000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 08 84 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон камбудӣ надорад, номероша падарка метавон харидорда, 4 пневмаш қатӣ, моторш политсейскияй. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошин 28000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 176000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 31 40 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشتم ماشین فروشی مای وز 2110 می باشد که سال برآوریش 2003 ابیام موتور 1.6 سوزش وریش بنزین коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст сироҷ нусун дар кора мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар рашт нархи мошин 7800 сомонӣ барои гардонем 49000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 66 66 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. н мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати миёна қарор дорад ай учёт баровардагиямаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 1000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 56000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 33 38 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳум мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2011 объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор коробка 100% ҳуҷҷати солона 1 соли туғри танировкаш тамом шудагӣ ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 27000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 170000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 30 19 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2021 объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав аккумулятор нав краска нав мотор коробка 100% ай. қарор дорад ин мошин дар хуросон нархи мошин 12000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 75000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 99 99 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2007 объёми мотор 6.5 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошин расход дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 19000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 119000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 111 11 23 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2007 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин нахадуҳай документҳо то охири сол газ бензин мотор инжектор. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 14000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 81 83 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% камтарак арзон мешавад документош 10 моҳи дига мондай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 8500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 53000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 02 90 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003 объёми мотор 08 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор коробка 100% пусидагӣ задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат нархи мошин 16500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 104000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 002 77 19 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшӣ моҳи ваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай.
дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин састаяниш зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 11000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 69000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 70 68 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯши моҳиваз 2110 мебошад ки соли бароришаш 2004 абиён мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор 100%, коробка 100%, тонировка 10 моҳ, документ 2 моҳ, мошина ходвои айқай баровардагиимаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 15500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 97000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 20 26 26. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.